моддае ки нисбати Фахриддин Зокиров парванда оғоз кардаанд, аллакай баҳси судӣ дар суди иқтисодӣ мавҷуд мебошад ва ин баҳси шаҳрвандӣ мебошад ва мо ҳайронем ки барои чи аз як баҳси шаҳрвандӣ парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардаанд ва вақте ки ин баҳси шаҳрвандӣ мебошад, баъд бо моддаи 247 қисми 4 оғоз намудани парвандаи ҷиноятӣ аз тарафи агентии назорати давлатии молия ва мубориза ба коррупсия нисбати Фахриддин Зокиров, ин аллакай аз ваколатҳои худ берун баромадани худи ҳамин мақомоти агентӣ мебошад, чунки тафтиш намудани ин гуна ҷиноят, яъне бо моддаи 247, яъне қаллобӣ, ин ба ваколати прокуратура ворид мешавад ва дар ин маврид бояд корманд ариза ба мақомоти прокуратура ворид мешуд ва прокуратура бояд инро тафтиш мекард. Аммо аз тарафи гӯем ки агентӣ оғоз намудан ва ба ҳабс гирифтан, яъне ба ҳабс гирифтани Фахриддин Зокиров, мо ҳамчун яке аз фишори навбатӣ ба зери худ ба худ ҳисоб мекунем. ва имрӯз мо саҳаркати ба назди зерҳимояамон Саид Рӯзаашевич ворид шудем ва гӯем ки ин хабарро оиди дастгир шудани Фахриддин Зокиров ба ӯ расонидем. ӯ аз забони мо оиди дастгир шудани Фахриддин Зокиров фаҳмид ва гӯем ки бисёр ҳам зиқ шуд ва оиди дар бораи чӣ пас аз шунидани гӯем ки ин суханон ва чӣ гуфт оиди дастгир шудани Фахриддин Зокиров аз тарафи агентӣ, Заашевич ба мо гуфтанд ки дар аксарияти ин парвандаҳо Зокиров Фахриддин Ҷалолович ҳифзи манфиатҳои маро намояндагӣ менамояд. Дар ин марҳилаи ҳассосу тақдирсоз мақомоти дахлдор бо дур намудани яке аз вакилони дифои фаъоли ҳимояи ману амволи наздиконам бо истифода аз ҳабси мақсаднок ва имконоти таҳриршуда вакилам ҳуқуқҳои конститутсионии манро оиди ҳимоям боз як бори дигар дағална поймол намуданд. Мутмаинам ки чунин муносибат як қасосгирии рӯи рост нисбати ману пайвандонам аст ва бо ҳар восита аз ҳимоя дур намудани вакилон ки барои бегуноҳии ман ва амволи бо роҳи қонунӣ ба даст овардаам талош доштанд, маҳз ҳамин хулосаро тасдиқ месозад. Мутаассифона ба ҳамин натиҷа расидам ки ҳаллу фасли ҳамаи ин масоили ба ман тааллуқ дошта, чӣ дар парвандаҳои ба ном ҷиноятӣ ва чӣ дар баҳсҳои вобаста ба амвол дар чорчӯбаи қонун ғайриимкон аст. Аз ин хотир ба мутасаддиёни мақомотҳои дахдор муроҷиат мекунам ки вобаста ба ин амалҳои гӯё қонуниятон бо вонамудкунии мурофиаи судӣ обрӯву эътибори қонунҳо ва Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистонро поймол месозед ва аз ин рӯ ширкату талош дар мурофиаи дигар маънӣ надорад. Барои ҳамин метавонед дар хусуси тамоми амволи ман мустақиман қарори дилхоҳи худро содир намоед. Яъне дар ҳақиқатан аллакай аз тарафи мақомотҳои давлатӣ фишор ба ҳимоятчиёни Заашевич шуда истодааст ки онҳо барое ки ҳаматарафа пурра ҳимоя намудани на фақат Заашевич дар парвандаи ҷиноятӣ, балки дар он парвандаҳои иқтисодӣ ки дар суди иқтисодии шаҳри Душанбе мавҷуд мебошанд, дуруст ё ки ҳаматарафа ҳимоя кардан натавонанд. Ва барои ҳамин Заашевич мешуморанд ки иштирок намудан дар ин парвандаҳо ки аллакай пешакӣ гӯем ки хулосаи он маълум мебошад, ҳеҷ маъное надорад.